кумитаи омори тоҷикистон мегӯяд дар соли гузаштаи 2015 бештар аз 1100 корманди давлатӣ барои ҳисоботи бар дурӯғ ва изофанависӣ муҷозот шуданд. маблағи ин ҷаримаҳо 316 000 сомониро ташкил мекунад ки бештари он марбут ба ҷаримаи масъулини бахши кишоварзӣ будааст. аслан изофанависӣ яке аз омиле аст ки он асосан ба иҷроиши нақша алоқамандӣ дорад ва дар замоне ки иқтисоди бозорӣ ҳаст ва даромади соф ё даромади умумии ин ё он коргоҳ бевосита аз маҳсулоти дар ҳақиқат истеҳсол намудаи сарчашма мегирад, аслан изофа навистан маънӣ надорад. аслан шояд як омилаш барои ҳисобот додан бошад. изофанависӣ мероси замони шӯравӣ аст ва он замон ба хотири иҷрои нақша ва аз даст надодани мансаб истеҳсоли маҳсулотро аз воқеият бештар ҳисобот медоданд. ва ҳоло низ зери таъсири ҳамон ақидаҳо мансабдорон ва масъулон аз ин усули кӯҳна кор мегиранд. роҳбар бошад ва ақидаш ҳамин ки мабодо агар ман рақамҳо ё яъне ки натиҷаҳоро кам кунам, мабодо аз кор меравам ё ки ҳамин чӣ мондааст. кишт ва парвариши пунба дар тоҷикистон ба дӯши хоҷакиҳои хурду миёнаи деҳқонӣ аст. ҳосили заҳмати онҳо набояд бар асоси нақшаи аз қабл таҳрезишуда бошад, аммо амалан онҳо бар асоси нақшаи муайян фаъолият мекунанд ки аз сӯи мақомоти давлатӣ таъин ва таҳмил мешавад ки ин эҳтимоли изофанависӣ дар ин бахшро бештар мекунад. ҳар як соҳа ба худаш як нақшабандӣ дорад. ман мисол мегӯям, мо соҳаи пахтакориро вақте ки мувофиқи дурнамо 20 000 тонн ё 25 000 тонн вақте ки мувофиқи дурнамо пешниҳод мешавад, аллакай барои ин 20-25 000 тонн аллакай ба ин нақшабандӣ мешавад. вақте ки изофанависӣ мешавад, нисбати андозам яъне мисол ки вай мешавад, камбудӣ мешавад, мисол музди маошдам камбудӣ мешавад. андозбандии гарон ва болову поин шудани қимати маҳсулот як сабаби дигари сӯи тафоҳумҳо дар омори тавлидоти маҳсулот ва амдан кам нишон додан ва ё изофанависӣ номбар мешавад. ба қавли иқтисоддонҳо, кам ё зиёд нишон додани маҳсулоти истеҳсолшуда сабаби рушди иқтисоди пасипардагӣ мегардад. иқтисодот бе иттилоати воқеӣ нақшагирӣ карда наметавонад. ана вақте ки изофа мешавад ё кам менависанд дар мавриди қарори қаблҳои давлатӣ, дар мавриди қарори қабули идораҳои вазорат, ана баъзан ё иҷро намешавад ё ки иҷро шавад ҳам албатта баъзе чиҳо берун аз доираи назорат мемонад. ки ин берун аз доираи назорат монад агар ина мо мегӯем ки иқтисодиёти бахши пӯшида бо забони русӣ теневой экономик. қаблан қонунгузории тоҷикистон барои изофанависӣ ва ё ҳисоботи бар дурӯғ аз 3 то 6 нишондод ё то 240 сомонӣ ҷарима пешбинӣ мекард. ҳоло ин ҷазои маъмурӣ то ба 2400 сомонӣ боло бурда шудааст. аммо ба қавли таҳлилгарон ин ҷазо барои ҷилавгирӣ аз изофанависӣ ва ҳисоботи бар дурӯғ кофӣ нест. як иттилооти вайрон чӣ қадар мисол як ҷунбиши манфӣ оварданаш мумкин. бинобар он бисёр олимон, ҳуқуқшиносон, бисёр кормандон пешниҳод карданд ки ҳамин бо таври ҳуқуқӣ ин масъалаи зери назорат гиранд ки то ки изофанависӣ кам шавад. ман бори камол дорам ки оянда мақомоти қонунбарор ҳам ин масъала мегирад. он иттилооте ки бар дурӯғ ки асосҳои воқеӣ надорад пешниҳод барои ин як парвандаи ҷиноиям кушодан мумкин аст. дар гузашта иттилои нодурусти тавлиди картошка то 1 миллион тонна сабаби сару садоҳои зиёд шуда буд. зеро талаботи тоҷикистон ба ин маҳсулот то 700 000 тонна гуфта мешуд. аммо чанд баробар боло рафтани қимати картошка дурӯғин будани ҳисоботи тавлиди 1 миллион тонна картошкаро ошкор намуд ки низ раиси ҷумҳур масъулини вазорати кишоварзиро сарзаниш кард.